Баҳора пешвоз мегирем якум ба суманак. Суманак мемонем, мепазем. Дар чанд хона тақсим мекунем. Бо дуюмаш гандум мекӯем. Гандум куча мекунем, тақсим мекунем. Алафҳои баҳорӣ мендозем, шибитак, шулха, пудина. Ҳамун қадиме ки аз модаромон монда ҳам хеле. Дар назди ҳавлигӣ боша мечинану хелша аз бозор мехаранд. Набудагиша. Испалоқ мо мехарем аз бозор барои самбуса. Як намур алафи газанда мегӯн, вая мехарем. Ваям самбуса манту. Модари ман манам кадбону шира мекард. Ҳаваям ба алафҳои ҳами баҳор. Шӯла мекард, гандум куча мекард, ош туппа мекард. Ба дугонош ҷамъ мекардану мехӯрданд. Дар баҳор фақат ҳам хеле шакаров мекарданд. Ҳами орда меандохт, мекофт, ҳами шибитаку, райҳону фақат ҳами алафи баҳорӣ меандохт. Чакка дуғ мекашид, чанголӣ мекард дар баҳор. Фатири рӯғанӣ мекарду маска қити меғавҷиду медод. Баҳорда ба вақте ки баи шуд, алафҳо ки шуд, дар даштҳо шибит мерӯяд, дар лавлавҳои ҷувор пудина. Пудина дар чанд касалиҳо доруя ва ваё мекунем авқот, авқотҳои миллӣ. Ай ҳами маҳсулоти боғ, ҳами агароту ҳами чӣ худмона таъмин мекунем. Зардолу, олуча, себ, гелос, ҳарчи мерӯя. Олуча компот мекунем, варенье мекунем, себа қоқ мекунем, меҷӯшонем, компот мекунем. Ин баҳор ки шуд, дига авқоти чи рӯғанӣ вай намешавад, сӯқи одамда мефорад. Келнома худам нишон метиҳам, ки инами хел гандум куча нишон метиҳам, ки инами тарӣ куне, кубе гандума нахута тар куне. Инами хел худам ки вай карум, ваё нигоҳ мекунанд, ёд мегиранд. Барои он ки хуштоманомон мо ҳам хел нишон дода буданд, ки инами хел куне, инами хел мешавад. Хуштоманам инсони хуб буд. Ман ҳама кору ҳама чи хуштоманам ёд гирифта будам. Мастова рӯғанӣ, рӯған қатӣ таф метеӣ, картишка, пиёз чи ин об обпаз. Биринҷа меҷӯшонӣ, алафа реза мекунӣ, меандозӣ, худаш тайёр мешавад. Байни 10-15 дақиқада тайёр мешавад. Қишлоқ дар мол мекунӣ, шир, ҷирғот, чака, дуғ мекашем, ай шир, ай чака, маскаи вай истифода мебарам. Ами вай худ монда намехарӣ ай бозор. Помидор, каду, ина бодиринг, маҳсулотҳои чӣ, болгар, ин ҳами чиҳоя худмон мекорем дар назди ҳавлигӣ. Варенье ю компоту соку мекунем, захира мекунем. Бодиринг, салонӣ. Мо тасмим гирифтем дар фасли баҳор аз ҳамин хӯрок истифода барем. Номи ин хӯрок модел мебошад. Ин хӯрокро мо ҳар сол дар фасли баҳор истифода мебарем. Инро мо на калони калон реза мекунем, на майда, чунки майда бад реза кунем, и обда, оби ҷӯшда мепазад, таъмша гум мекунад, баъд витаминам, витаминошам нест мешавад. Ба ҳамон хотир миёна реза мекунем. Ин алаф дар деҳа, дар дашт намешавад, аммо дар кӯҳҳо мешавад. Таъм, мазза дар сеалаф монанд аст, лекин бо хусусияти шифобахшии ин дигар аст. Сеалаф алафаш бисёр меояд, алафаша бисёр дегда меандозем, аз ин бошад на он қадар зиёд. Алафи бисёр қатъи уқа хуб намебиёяд. Ҳамун дегу обро дида, мувофиқати ҳамун дег мо метавонем аз ин алаф истифода барем. Хубии ин модел дар чи аст, ки 3 моҳи баҳорда мо дастрас карда метавонем. Баъд ин бод надорад ва миҷози гарм дорад. Аз ин модел танҳо олева карда мешавад, яъне шула. Дар ҳар минтақа номаш ҳар чиз аст. Мо бошем, олева, шула мегем ҳамин модела. Баъд шулаям чанд намуд мешавад. Шула бо дигар минтақаҳода ё ин ки дигар ҷоҳо ба бринҷа танҳо бринҷова мегӯянд, ҷӯшондани бринҷро шула мегӯянд. Аз ҳамин хотир мо бринҷи холӣ нею, ҳамин моделро дарунашда изофа мекунем. Дар фасли баҳор хӯроки равғанӣ на он қадар истифода мебарем. Баҳорда фақат ҳамин хӯроке, ки дар саломатӣ фоида метиҳад, ҳамона истифода мебарем. Тоҷикистони мо ватани биҳиштосор аст. Дар ҳама дашту теппаҳояш, дар деҳаҳояш тамоми рустаниҳо мерӯяд. Ҳамаи вай ба саломатии мо фоидаовар аст. Деҳа хусусияти хубиаш дар ҳамин аст, ки меҳнат мекунем, мақсад, кишт мекунем, ҳамун маблағе, ки рафта аз бозор намехарем, ҳамун маблаға мо захира намуда, зимистонда истифода мебарем. Ранги ҳамун чаю сиалаф ворӣ мепазанинам, ранги ман ҳами шулхае, ки олева мекунанд, хеле ин бо биринҷ кати. Як хел одаме ҳаст, ки ҳами ош мана сиалаф мекунанд, авқоти сиалафӣ ба умоҷ мекунанд, умоҷ мемоланд, орд кати умоҷ мемоланд, ба умоҷ мекунанд. Одаме ҳаст, ки ба биринҷ мекунанд. Меҳнат мекунанд, охе ҷон мекунанд, повел мекунанд, мекоранд, ғалла донаҳошонро ҷамъ мекунанд, хастагишон қитар намефаҳманд. Ва одаме, ки бисёр хор рафту кор накард, муғамбир мешавад ва як кор карданиш, ягон корфарм дарав монда мешаванд, дарав бефара мешаванд. Одаме, ки кор кардагиай, чизай уқа мондагиша намефаҳмад. Пеш повел мекардем, бел кедман кати гандум мекоридем, зағир мекоридем. Ҳозир ки аку ки техника баромадагия, техника кити мекунанд, ба дастам дарав мекунем, дост кати дарав мекунем гандумомона. Ҳозирам боша дарав мекунем. Як ҳаёчи калон доштам, даст кати мекардам, ҳозир тракторча дорам, ба тракторчаҳошон мекунам, мекорем ҳама ғалла чизомона, агародмона мекорем, помидор, занҷабил, ҳама чизак мекунем, ай худамон мебуроям, лекин салонӣ мекунем, зирабой мекунем, ҳамаша ай чизи маҳсулоти худамон мекунем, барое ки дасти худамон ва чизи худамон кунем, вай дигар вай бо бамаззая. Ай бозор мехарӣ, хатар чӣ нест, ҳама чизамон ай меҳнати худамон мешавад. Як хел одам даст чиз дора, мегӯянд, ки дасти фалонӣ ба мазза буда, авқотиш ба мазза шуда мегӯянд. Як хел одам ба чиқа ба хеле мекунад, авқотша чиқа мекунад, ки бояд ба мазза шавад. Авқоти аловӣ ба мазза лекин мана ҳозиро буромадагианд, ки газда мекунанд, плитада мекунанд, оха мазза надорад. Аловда ки карди, аловда ҳама чиза берун мекунӣ, ҳама чиза ба қонунш ки мекунӣ, ӯ авқот ба мазза мебиёд. Мана биринҷа тоза кардем, мана мо дела реза кардем, мана аловмона дар мегиронем, об мендозем, биринҷа мендозем, меҷӯшонем ва моделша мендозем, авқот тайёр мешавад. Дег ки ҷӯшид, биринҷ мепазад, баъд ва намак меандозем, баъд ӯ моделша мендозем. Биринҷи калон хушрӯ шира наметиҳад, биринҷи майда бо андак шира тояд. Ҳозир мана чака нав ҷирғота да халта андохтем, обуш ки рафтак, чака сахт меша, тайёр меша. Баъд ина мегирем, дар косаҳо ов мекунем. Авқоте ки ҳозир мекунем, ай чака мегирем, дар авқот ҷоӣ мекунем, баъд мехӯранд. Ҳами гармида дуғо мекунанд, дам мекашанд, гармӣ гуфта чолоб мекунанд, кавутӣ мендозанд, дар чолоб бодринг мендозанд, баъд мехӯранд. Мо мана дегмон ҷӯшда даромад, мо намакша мепартоем. Лекин ки шӯр нашава бо. Биринҷи мо ҷӯшид, мана мо алафша меандозем. Мо делш қати ягон 10 минут ҷӯшад шавад, баъд мекашем. Агар ки сиёқи бад боша, орд агар ов мекунанд, ордам меандозанд, ки андакак шира тея. Биринҷ шири хушрӯ наметия. Агар орда ов карад, дар дурунш меандозем, баъд шира метия. Агар орд меандозем. Танира мекунем. Ира ҳами тақоқе мекунӣ, ки дар дег мебарӣ, медозӣ, меҷӯшунӣ, ҳама и витамини и ай лубиш то нахитиш витамини ҷонгирай. Гандима мо мечикем, бачаишри чаж менем, тоза менем, меҷӯшунем, бо мегирем ина дар и қирут медозем, дар и муд мекунем, медозем. Илоҳӣ ки ба фарзандои мо ба ҳамин мақсад ва мурод ва мақсади ҳамин дадоди мо бирасанд, бихӯранд. Зимистони мехӯрӣ, тобистони мехӯрӣ, бачаишри кае ки порад, ира дар дегча медозӣ, меҷӯшунӣ, мехӯрӣ, ай хӯрдан сер намемонӣ. Тайёр намета тале тиёре ки намета лапшаш мехӯрӣ, чизеш ки пора ҳамун таришни ки бихӯрӣ мешава, лапшаш мекунӣ, оталаш мекунӣ, мешава бикша. Бибиёмон, модаромон мепухтанд. Вақте мо майдаҳак будем, модарам мегуфтанд, ки биёем хӯрока пухтану тайёр карданаша ёд бигиред. Мо ки ҷавон ки будем, мегуфтем, ки не, да мо чӣ дар кора, ами кор мо чӣ кор мекунем ами кора? Мегуфтанд, ки бачаҷон, ин кор дар ман, кори шумо дар ман ки мона мегуфт, ҳунаратон дар худтон мемонад. Дар зиндагӣ ки рафтед, ё дар шумо дар кор мешаванд, фақат азоб намекашед. Ай ин кор ки бибуред, тайёр кардану ҳамаш тез ира гай мекунед, дар шумо қиёнӣ намеғалтад, мегуфт. Баъд мо ҳамон вақт диса ба модаромон ками корора кардем, ёд гирифтем. Имрӯз амира дар хоҷагиёмон, дар зиндагиёмон бисёртар истифода мебарем, тайёр мекунем барои захираи зимистон, боз барои бемориҳоам гриб мешем, тайёр мекунем. Амира хел ҳама чиза дорад, боз хӯроки серғизо аст, аз лӯби, нахӯд, аз алафиҳо бисёр дорад. Барои бемориҳо шифобахшанд ё ҳамаш. Форад медозиш, ягон пиёза майда мени қатиш медозӣ, форад ягон сабзӣ, витамини и бо чи ист, сабзия майда майда кубик мекунӣ, қатиш медозӣ, боз анав бо авамаззатара. Қирут майда ҳай, и калун калунакш мегирӣ, ё бигӯй майда бигирем, майдаш мегирӣ. И ай даври қадим бо бигӣ и дору аҷабай. Ҳамаи ин ина наи гашни чиша пиёзаш, унавое ки бо оварде, бо наво, ай ҳама бо бию бита. Ров меҷӯшонем. Рова агар фурад, меҷӯшонем, дар дег медозем, намак медозем, меҷӯшонем, дар шох мегем, дар рӯи шох медозем, қоқ мешава. Агар аю пухтагиндаш хумш дору аҷабай. Ҳами хумш яке ки ов ӯ мазар ҷӯшондем, мазаш дар дег бирмадастак. Ана и хумша мебарӣ, кубик кубик, яъни майда мекунӣ, мебарӣ дар хона, угам як рез огардониш мекунӣ, дар дег медозӣ, меҷӯша. Угам умоча мемола, келинмо мемола, умоча мемола, бо қатош медоза, мебина, ки ҳаму пухтаст ё напухтаст. Умоча медоза, умо як сар ҷӯш мея. Боғчуно, ду боғчун ҷанг мекунанд. Ҳаму боғчун ҷанг ки қаро ки кард, гӯё умо пухт. Шира мерезӣ, мегирӣ, мехӯрӣ, ё ва дуғ, хой ва дуғ, хой ва шир. Их мисоли ҳаму вай, ҳо, матали ҳаму ровай. Вақте ки ҳисобе ки ширу ҷирғо дар тобистон бисёр аст, мо аз ҳамуно, аз шира бисёр ки аста, чака мекунем, танира мекунем, қурут мечаконем, инора мекунем, ки зимистон азоб накашем. Ҳаст, барои дар зимистон ширу ҷирғо кам ёфт мешавад. Ин ки ҳаст, истифода мебарем бисёртара дар зимистон. Барои ҳам тобистон захираро барои зимистон бисёртар компот мекунем, олуча, гелос ва мураббо мекунем, се бор қоғ мекунем, хушк мекунем, ҳамаро тайёр мекунем, ами чизо, мевагиҳо, ҳамаш.